ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату. дӯстони азиз, парвардигор нигаҳбони ҳар як қадами шумо боша. Бародарои азиз, ин видео хеле фаврӣ аст, хеле беҳад муҳим аст. агар имконият боша ба хотири Аллоҳ лайкҳои худтона бигзоред, ҳам имконият боша агар ҳамин видеоро дар историҳоатон бигзоред ва поделитсаш кунед. алҳамдулиллоҳ, имрӯз ки мо дар тоҷикистони азизи худмонон ки бошем, ҳамавақт дар фикри бародарони муҳоҷир, модарони ниёзманд, хоҳарони ниёзманд, шахсоне ки муҳтоҷ ҳастанд, иншааллоҳ дастгиршон ҳастем. иншааллоҳ инна лиллаҳ ва инна илайҳи роҷиун. имрӯз як бародари мо ки бача надора, як 3-4 духтар дора, аз шаҳри Қурған, аз деҳаи Савхоза ба фиҳм дурусттараш, аз ҳамон ҷо аз бародарои азиз дар шаҳри Доғистон даргузаштааст. авҳоли хоҷагишон хеле безеб аст. як домоде дора, мақсад ки нав рафтагӣ, мақсад имконияти шароити ҳамун маита, яъне мурдара равон кардан ба Тоҷикистон надорад. дӯстони азиз, хоҳиш мекунем аз ба хотири Аллоҳ, ман ҳамҷа рақамҳои ҳамкореш ки қатиш як хоҳаре кор мекард, рақамҳои картаи ҳамаи мемонам. Аишат меброя, Аишат фамилияша фаромӯш карда мемонам, ва рақамҳои домодша поёнтар мемонам. кадмет ки ба хотири Аллоҳ, мақсад бовар надоре, занг мезанӣ, қати домодш ҳам суҳбат ше, ва кадмет ки бовар мекунӣ ба хотири Аллоҳ, мақсад дар ҳамин картаи хоҳар партое ки то ҳам маита бигиран, бародароне ки дар ҳамун шаҳри расиянд, иншааллоҳ ай Доғистон биёян равонаш кунанд, мақсад ба Тоҷикистони азиз монанд. агар ки мақсад бо кадмет ки шароити ёрдам карда натворӣ, ба хотири Аллоҳ дар ҳаққаш якум дараҷа дуогӯ боше ва ҳамин видеоро мақсад лайкҳои худтона бигзоре ва поделитсаш кунед, битунед дар историҳои имо ва ватсаптон бимонед. вақте ки мо лайк мегем, маъни ие ки вақте ҳар як лайки шумо мегзоре, ҳамин видео камакак пештар меравад. агар ки пештар ки рафт, ба бародарои хайрхоҳ ва мардоре ки мақсад дар ҳақиқат вақт дастгири мардуми муҳоҷиран, иншааллоҳ мерасад ва хайрҳои худшона мегзоранд. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, бетараф набошед, ба ҳамин рақамҳои домодаш занг бизанед ва инедаи рақамҳои хоҳар метавонед кӯмакш кунед, ки то ҳамун бародаре ки мурда ҳастед дар шаҳри Доғистон, дар морг ҳастед ҳозир, бигиранд дастирошона рӯяш кунанд. боқӣ дар амони худо, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. ассалому алайкум.